ана дӯстон, мо дар шаҳри Дамаск, дар нисфи шаҳри Дамаск машоалло хабари хуши хеле бисёре ҳаст. Аэропорту кор ба даромад. Аэропорту аз Стамбул билет мегирем, прямо Дамаск меоем. Нигоҳ кунед, Дамаск чӣ хел ҷӯш задааст. аз Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Телевидение, дута телевидение, чап рост телевидение ҳастанд. Интернет Илон Маска дидам. бовар кунед, хеле пешрафта, тинҷи амонӣ. Чӣ гуфтаниям? дар вақти диктатор нооромӣ мешавад. ҳама вақт нооромӣ дар вақти диктаторӣ мешавад. вақте ки озодӣ шуд, ана нигоҳ мекунед, тинҷи амонӣ дар озодӣ мешудааст. ҳам нигоҳ мекунам, мардум хурсанд, мошино пур, зиндагӣ ҷӯшидааст. ҳамино сабабаш озодӣ аст. тинҷӣ мегӯям, ҳамин касе тинҷӣ хоҳад, тинҷӣ дар озодӣ будааст. бовар кунед, ман омадам, рости гап, ман аэропорт кадин омадам. ин па секрету мегӯям ки чӣ мегӯяд, граница кати гузаштем, мошин кати. Не ки аэропорту ҳозир коркарост. дирӯз мана мегӯян аз Стамбул омад, Ҳалаб, Дамаск омад. баъд чӣ гуфтаниям? ҷое ки диктатор ҳаст, дар он ҷо қашшоқӣ, гушнагӣ, озодӣ нест. Валекин вақте ки аз байн рафт диктатор, бовар кунед, озодӣ. Вале ман мардум ки агар фурсат шуд суҳбат мекунам, нигоҳ мекунед, аз хурсандӣ сарашон дар осмон рафта мерасад. Мадина ҷӯш задааст коркардӣ. Интернету озод. Салом алейкум. Алҳамдулилла, ҷод кард.